12 апрел бахшида ба рӯзи кайҳонавардон ва 45-солагии таъсисёбии планетарий ба номи Абумаҳмуди Хуҷандӣ даври ҷамъбастии озмуни вилоятии Кайҳон аз нигоҳи ман баргузор гардид. Дар бахши тасвирофарӣ ва расмкашӣ дар мавзӯи Кайҳон аз нигоҳи ман хонандагони муассисаҳои таълимӣ, аъзоёни маҳфилҳои муассисаи таҳсилоти иловагӣ ва мактабҳои рассомӣ фаъолона иштирок намуданд. Расмкашӣ дар рӯи мунфарш байни тарбиятгирандагони муассисаҳои томактабӣ ва хонандагони зинаи ибтидоии муассисаҳои таълимӣ сурат гирифт. Шартҳои дигари озмун, газетаи деворӣ дар мавзӯи Кайҳон аз нигоҳи ман, илми афлок ва Юрий Гагарин ҳамзамон моделсозӣ, ихтироъкорӣ буд. Дар ин рӯз иштирокчиёни намоиши корҳои эҷодиву дастӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо нақшофарӣ дар мавзӯи Кайҳон аз нигоҳи ман дар намуди ҳунарҳои мардумӣ аз ҷумла сӯзанидӯзӣ, қуроқдӯзӣ, зардӯзӣ, гулдӯзӣ, кашидадӯзӣ, қолинбофӣ, бофандагӣ, тарроҳии либосҳои афсонавӣ дар алоҳидагӣ қадршиносӣ карда шуданд. озмуни мазкур бисёр дар сатҳи баланд дар тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дар муассисаҳои таълимӣ баргузор гардид ки беш аз 50 000 хонандагон фаъолона дар ин озмун иштирок карданд ва осорҳои дастии худ, корҳои илмию амалӣ, ихтироъоти худро манзури ҳакамон карданд ва имрӯз дар даври вилоятии озмун наздики 1000 нафар хонандагон аз 18 шаҳру ноҳияҳои вилоят имрӯз аз ноҳияи айнии Панҷикен низ довталабон омаданд. Ин бозгӯй аз он аст ки имрӯз ҷавонони мо ба рушди ихтироъкорию навоварӣ ба фанҳои дақиқ таваҷҷӯҳ зоҳир карданд. масъулини соҳаи маориф ва кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд аз рушди соҳаи маориф, таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат ба илм, инноватсия ва дигар тадбирҳои андешидашуда ёдоварӣ намуданд. Баргузории озмуни вилоятии Кайҳон аз нигоҳи ман дар муассисаи давлатии таълимии планетарий ба номи Абумаҳмуди Хуҷандӣ имкон медиҳад ки насли нав ҳамчун пайравони ситораи тобони илми нуҷуму риёзӣ бо ихтироъоти оламшумул дар ҷаҳон машҳур гарданд. ҳадаф аст ташкили озмунро масъулин саҳм гузоштанд дар татбиқи солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия, инчунин солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф маънидод намуданд. طولی 1 سال است که من به اختراعکاری مشغول بوده. در آزمون‌های زیادی اختراعکاری سزاوار جای‌های نمایان گشتم. برای اختراع کردن ما باید اول صنعت نقشه‌کشی را آموخته باشیم، ذهنی خوبی داشته باشیم که الهام بخش داریم ساختن این چیزها. дар муассисаи давлатии таълимии планетарий ба номи Абумаҳмуди Хуҷандӣ барои ҷалби наврасону ҷавонони ихтироъкор, навовар ба озмуну олимпиадаҳои сатҳи минтақавӣ ва байналмилалӣ таваҷҷӯҳи бештар равона шуда, ҳамкорӣ бо муассисаҳои соҳавии кишварҳои дуру наздик дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шудааст. дар асоси хулосаи ҳайати ҳакамон, ғолибони озмуни вилоятии Кайҳон аз нигоҳи ман муайян ва бо тӯҳфаҳои моливу пулӣ қадрдонӣ карда шуданд.